Салому алейкум ва ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафароне ки видеоро тамошо дорем дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем, хостем дар масъалаи проверка камтарак шуморо хабардор кунем ва баъдан Эмомҷон ай нархи навои билет хабардор мекунад шуморо. Чӣ ки медонед номерое ки мемонам ҳамаи бародар ҷавоб медиҳам, ҳама одамое ки телефон мекунем ҳамаи бародар ҷавоб медиҳад ва нафарое ки дар раҳи дур боше метавонед занг бизанед, ҳаракат мекунем билетоно арзонтар иншоаллоҳ дастрас кунем. Номероя дар ин инҷа мемонам ва ҳам дар комментария ҳам мемонам. Телефон кунед ҳатман мегирем. Саволам дошта боше нашуд аэропорт, парвоз, документ иншоаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб бидем ва баъдан нашуд проверка мегӯем. вобшим ҳамин ду рӯзи охир проверка намедонам аз чӣ сабаб ҳамаи ҷода, ҳамаи ҷои Москвада сахта, ҳам аэропортода, ҳам метрода вобшим проверка нормал мерафтестай. Чӣ хеле ки дар рӯи главни видео нависта будам ки ба як штраф депортация мекунад ё не, мақсади мо ай ҳамаи шуморо хабардор кардан буд. Дар ҳолате ки шумо якта штраф мекунед, ход ай Москва боша, ход дар автобус мешинед, платид намекунед, штраф мекунад. Агар якта ки боша платид кунед, ягон гап надора. А вақте ки якта боша он наспоре баъди 2 моҳ ҳамун мақсад шумо ҳамро наспордем гуфта 2 штраф ҳисоб меша. вақте ки 2 штраф шид, агар биспоренам мумкине ки баъде шумо граница перескат мекунед ё Тоҷикистон менаё ки мехоҳем барои документ кардан граница перескат кунед, мумкине ки депортон кунанд. баъд бисёриҳо мегӯянд ки мо 2 штраф дорем платид кардагием. бародаро, агар ки дар течение 3 сол, 1 сол як штраф кардем, соли дигаршам як штраф кардем ё ки подряд 2 штраф кардем, агар платид ҳам кунед вай дар номтон меиста, мумкине баъди перескат кунӣ депортация кунанд. А так ҳастай ҳолатое ки 2 штраф дорам платид кардагиан, мегӯянд мо спокойно гаштестем. хеле ҳолатҳошам мешава. ба ҳар ҳол ҳами главни ай ҳама беҳтараш ай ҳами штраф эҳтиёт кунед, барое ки бисёри одаморо мегӯям ки ай рӯи штраф депортия ҳастанд. бовар мекунед ё не, ай дина то ҳозир дина шав як бор дар метро павилецкий дак мепурсанд, як бор дигар дар метро Домодедовский ина Эмомҷон қатӣ будем бо. баъд хай аэропортҳо ҳама тенштарай гуфти ҳамун гапо ки тенштараш бо аэропорт Жуковския ки чемай дигар аэропортода ба хайртарай. бо чӣ гуфтанем саволҳо мешава, ҳатман телефон кунед, ҳаракат мекунем ки ҷавоб бидем. салому алейкум муҳоҷирони даст ба хайр, хоҳарон, додарон, бачаҷонон, ман ҳами шаҳри ғариби ба касали гирифтордам. ягон одами ёрдам мекардагим нест аст. илоҷ бошад як сомон бошадам кӯмак кунитон бачаяком. ҳамин доктор ба рентген пенген кунам бачам. полисам нест, платни клиника барав мегӯтамаш. ҳама то илтимоси модарона мекунам бачам. ман подмоскови город азёри ба зиндагӣ мекунам. ай шумо илтимоси модарона мекунам бачам. илтимос бачаҷонам, камака кӯмак кунитон бачам. ва Эмомҷон ай нарх навои билетҳо худат фаҳмон, хай ҳаматон мақсад ира фаҳме ки нарх бозӣ мекунад, лекин ба ҳар ҳол ҳозир чӣ хел ай нарх наво бо худат як гап зан. салому алейкум як бор дигар подписчикои азиз, ташаккури зиёд ки мисол дастгирӣ мекунед, видеоро поделиться мекунед, лайк комментҳои хуб менависонед. нашоти нархи навои билетҳо гап заданием ки душанбе клуб хуҷанд ҳастай, мисол ба охири моҳра ки ҳар рӯз рейс ёфта мешавад, мисол дар ин рӯзо метавонед ки парвоз кунед, но метавонед ки мисол ба нархҳои ай 11:30, 12, 13, 14, но 11:30, 12 уже нест. мисол буд уже вақте ки рейс ки уже ним уже пур шид, уже қимат кардагиан. вобшим ай числаи паганя ки ай числаи 21 то числаи 12 моҳи ноябра ҳамаи билетҳо ай 12,500 то 16 то 18,000 ёфташон мешавад. мисол на вақте ки дар ҳастай ҳолатое ки бародаро занг мезананд ба охири моҳ мисол 30-31 билет мепурсанд, нома 16, 17, 15 мегӯянд ки мисол ин қадар оли рӯз ҳаста, ине ки чӣ ба қиматай бародаро дар ӯ самолёте ки мисол вибр кардагиен
шояд ки ҳамун мисол уже 70-80% самолёт уже пур шидагӣ боша, ба ҳамин хотир уже коэффициентшон боло мехезам, нархи билета қимат мемонад. Билетҳои 11500, 12000 ки гуфтен, и где-то як 4-5 рӯз пеш буд. Ҳозир дига 11.5, 12 вообще почти мегем ки нестай, ҳамаш 12.5, 13 шидагӣ уже. Но 12 меомем, танҳо ҳамин рӯз ман худам ки дида будам, 12.5 буд, числаи 14 да буд ки ҳамаам 9 ҷои дига дош, мумкин ки тои шава уже бучидагӣ боша. Бо қимат мешавад. Мисол баъди 9 ҷои дига. Нашоти билетҳои Узбекистон гуфтаниям. Билетҳои Узбекистон вақте ки карантин буд, рейсҳо чартерни будан, багажу билет бигем, багаж хати билет обши якҷоя будан, мисол 5000, 6000, 7000 то 10000. Ана ҳозир боша ки рейсҳош регулярни шидагия, рейсҳои чартерни ки пашти бигем уже айбайн бурдагиай. Дар ин ҳолат билета толка билет отдельный дора, бо багаж отдельный. Мисол вақте ки мо билета хариданӣ мешем, бояд ки дар уҷа багаж ё бе багаж мепурса. Вақте ки багажа гирён кунем, уже ценаи билет тамоман бо дига меша. Мисол 8000 боша, мумкин багаж 3000 боша, 8 ҷамъи 3 уже хиди 11000 меша. Лучи мисол бисёр намози рафтестан, пересадка кардем ки ҳозир худам 2 пассажир доштам, мисол гуселшон кардам. Ай ке меравад, ай Дамадед ва ке меравад, мераванд, ай ке меравад, душанбе мепаранд ки дар уҷа в общем где-то 1-3 соат местан, всё бод айса регистратсия, душанбе парвоз мекунад ки билетчон 11000 гирифтагӣ бидем ки ҳамин рӯз гирифтем ша 11000, яъни мешав пардан, бале дастсрочни 11000. Но меша ҳолатое ки мисол дастсрочни дам арзон меёбем, мисол вақте ки самолёт пур намешавад, риски арзонаш мекунам. Мисол ҳамин рейсое ки ҳамин мисол ҳамин бародар ки ҳозир гирифта будам, роиш кардам 11000 да 8-9000 буд. Уже дастсрочни самолёти эсема худтон медонед ки рейсош мисол регулярния, отменит, патменит, ягон задержкаи чӣ надора, тез бо давом мегирад, ба ҳамин хотир қимат мешавад. Дига боқӣ чӣ гуфтаниям? Дига гуфтаниям бинашоти як масъалаи дига ки кӯдакҳои то 6 сола омадан метавонанд ай Тоҷикистон ё наметавонанд. Дар ҳамин бора гуфтаниям, агар ки укол кунанд, уколи барои ваксинатсия не, укол ба отдельни уколае ки мисол любой поликлиника бирен, мисол мегантон бо авлод худат медонисӣ чанд мекунад ваксинатсия от полиомилета. Ваксинатсия от полиомилета, ман ҳеҷ не ки забони ман дар ҳамин гап бичасп фарос дигам. Ваксинатсия от полиомилетай мерен онҷо да меген, мекунанд укола вақте дар кӯдак мекунанд, метавонад ки баъди 60 рӯз биёяд. То 15 ноябр мумкин ки далши ҳамин тамом шавад, чӣ хел ки прямои мерам метавонанд мумкин тамом шавад. Так озиражда баъди ҳамон ваксинатсия кардан 60 рӯз баъд метавонад ки бихизнан биёяд. Бо нашод як чизи дига гап занам, бисёри баъд савол метавонед, уже худо дурогум накунад, 4-5 видео шуд ки мо нашоди ҳамин як чиз гап мезанем, но мисол бисёр бо нашоди ҳамин фақат савол мешавад. Раиси Урал компания, дар раиси Урал компания духтур намеспорем, вай касое ки шуморо мегӯянд ки духтур бигзарен, мисол ё занг мезанен компанияш мегӯяд духтур бигзарен, дар кор нестай ҳамин чиз. Барое ки ҳар рӯз ман худам ай ҳаминҷа паши одаморо худам душанбе кулоб хуҷан равон мекунам, ё ай Жуковский вообще духтур намепурсанд, и дар Тоҷикистонам проблемашон намешавад. Компания Урал фарқ надора, ай Дамадед ва Жуковский, ай Россия ба Тоҷикистон, ами Россия дига ами полни ай Россия, ами компания Урал ами Тоҷикистон брава духтур талаб намекунад. Но агар Узбекистон бирен, дига ҷоҳо бирен, талаб мекунад ира. Бисёри бародаро мепурсанд ки барои чӣ ҳамин мисол қабул намекунад. Барои он ки шояд ки мисол главарои компания мисол мумкин ки ягон договор карда бошанд ки мисол ҳамин чиза айбайн бурдагӣ бошад. Баъдан видеорам зиёд чиз бисёриён мехоҳанд проверка кунанд ки мақсад ҳамаи визашон маҳкам ҳаст ё ки нест. Дар охири видео мемонум бине, мақсад проверка кунанд ки зафре доре ё ки надоре. боқӣ паноҳи Аллоҳ, кадоме ки канали моро дастгирӣ мекунад, зиндаву сарбаланду хонавод боша бошед.